салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд та мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошин таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтон яке реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экран дар WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. мошини фурӯшии мо аста бародаро Devon Nexi солаш 1996. сӯзишвориш газ, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро состояниш хубай, нахаду ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо боша бародаро Mercedes-Benz C-Class солаш 96. сӯзишвориш бародарои азиз бензин астаи, объем мотори 1.8, коробкаш механик, ҳолати мошин беҳтарин. чӣ хеле мебинем мошин бародаро тозаи, мотор, коробка ходовишам созай. мошин нахадной, ҳолати коридаи. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 36500 мега, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранида муроҷиат кунед. мошини навбати мо бародаро Toyota RAV4 аст, солаш 2008 сол, сӯзишвориш бензин, объем мотор 2, коробкаш автомат. мошин 4 бародаро, ҳаршо балон кор мекунад. мотор, коробка ходовӣ соз, нахаду ҳолати коридаҳай. мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Хорух, нарша 110000 сомон мега, харидори аниқ боша мега биё ай пеш мошина бина мега, мақсад ки бо савдо мекунем назди мошинда. мошин бародаро кузовш кроссовер аст, состоянии мошин чӣ хеле гуфтем нахаду. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранида муроҷиат кунед ва дастгириро фаромӯш накунед бародаро, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. дигар мошини мо бародаро BMW 5 Series F10 ҳаст, солаш 2011 сол, кузов седан. объемаш бародаро дизел аст, турбо, коробка автомат. состоянии мошин нахаду, состоянии мошин бародаро бениҳоят хубай. краскаш тоза, мотор, коробка ходовӣ соз, салоншам тозаҳай. мошин бе ягон расходи камовия, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша бародаро 113000 сомон гуфта шуда. харидори аниқ боша мега мошина биё бинем, бо муомила дорад. касоне харидор ҳастед, рақами рӯи экранида занг занед. мошини навбати мо бародаро Hyundai Santa Fe солаш 2014 сол. мошин состояниш бениҳоят хуб, объемаш 2 аст бародаро, коробка автомат 4WD. мошин бениҳоят тозаҳай. қарор дорад дар Корея, ино мошинои Корея ҳастанд бародаро. нархаш дар Корея бародаро $6200 аст. бе доставка ва бе растаможкава утилизатсия. нархи Кореяша бародаро. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранида WhatsApp аст, метавонед ки муроҷиат кунед, бо маълумоти пурратарро дастрас кунед.
мошини дигари мо боша бародарон мошини Корея астаи Hyundai Santa Fe солиш 2017 сол. Саистани мошин бениҳоят тоза, мошин нахаду матоъ коробка ходови 100%, ягон расходи зиёдӣ надора. Мошин чӣ хеле гуфтем бародарон, мошини Корея астаи қарор дорад дар Корея. Нархаш $6357 нархи Корея астаи. мошина бародаро харидор боша рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат мекунед, дар муддати кӯтоҳтарин равон мекунем ба ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ба Федератсияи Россия. ин буд бародаро якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо мехоҳем мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номрои мо бародаро ватсапда сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки ва обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо аст. хайр то наворҳои оянда.